зане пай бурд ки шавҳараш мехоҳад зани дуюм гирад. як рӯз субҳ 4 тухми мурғро обпаз кард ва онҳоро ба рангҳои мухталиф ранг карду назди шавҳараш гузошт. мард ҳайрон шуд ва ҷӯёи ин масъала шуд ки барои чӣ тухмҳо ҳарранга ҳастанд. зан гуфт баъди хӯрдани тухмҳо мутаваҷҷеҳ хоҳӣ шуд. мард 4 тухмро хӯрд. баъдан зан ба ӯ гуфт фаҳмидӣ ки маззаи ҳар 4 тухм як буд? занҳо низ чунин ҳастанд, фақат шакли зоҳирияшон фарқ мекунад. мард бошад каме фикр кард ва гуфт эй зан, вале ман аз ин кори ту як кашфиёт кардам. зан пурсид чӣ кашфиёт кардӣ? мард гуфт агар туе ба ман як дона тухм меовардӣ, ман сер намекардам ва ту барои ман 4 тухм овардӣ ва ман сер кардам. ва мардҳо низ чунин ҳастанд, бо як зан сер намекунанд. як зан, 2 зан, 3 зан, 4 зан барои мо гирифтан мумкин ҳаст кӯ? бале дӯстони азиз, ин қисса ҳам шояд дарси барои занҳое ки монеъ мешаванд ба шавҳарои худ ки зани дуюм нагиранд, шояд ибрате барои онҳо шавад. ассалому алайкум.